ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои тозатарин ва муҳими имрӯзаро аз ҷаҳони варзиши ММА пешкаш мекунем. дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. мураббии Ҳабиб Нурмагомедов ва роҳбари толои варзиши АКА Таиланд дар Сан-Хосе, Калифорния, Хавер Мендес оиди формаи ҳозираи Ҳабиб чунин гуфт: дар машқу тамрини охирон аз намуди греплинг ӯ танҳо ҳамаро пора кард. айни ҳол Ҳабиб мушак пайдо кардааст. ӯ боқувват ва бузург шудааст. ӯ бешаку шубҳа муҳориба карда метавонад. аз хотир набароред ки то ҳол даври ӯ рафта истодааст ва ӯ метавонад дар ҳама ҳолат баргардад, гуфт Хавер Мендес. албатта он чизе ки мураббӣ дар бораи варзишгар гап мезанад ин рост аст, аммо ба фикри шахсии ман дӯстон, Ҳабиб Нурмагомедов хоҳиши баргаштанро надорад, чунки ӯ аллакай роҳбари ташкилот ва роҳбари якчанд бизнес гаштааст. аз ҳамин хотир ман гуфтаниам ки ӯ бар намегардад. журналисти амрикоӣ Майкл Биспинг оиди Ҳамзат Чимаев дар YouTube канали худ чунин гуфт: ман дар бораи Ҳамзат Чимаев чизҳои тасаввурнокарданӣ мешунавам. айни ҳол Даррен Тил дар он ҷо қарор дорад ва боз ман бо бачаҳои дар Шветсия қарор дошта, ки онҳо дар бораи толори варзиши Ҳамзат қарор дошта филми ҳуҷҷатӣ ба навор мегиранд, ҳамсӯҳбат шудам ва ҳамаи онҳо бо як овоз ба ман гуфтанд ки ин даҳшатовар аст. Ҳамзат таҳдиди ҳақиқӣ мебошад. машқ кардани ин одамонро дар ҳайрат мегузорад. ӯ мисли ҳайвони ваҳшӣ машқу тамрин мекунад. ба одамони дар толор қарор дошта темпи машқӣ ташкил медиҳад. ӯ дар ҳолати росто хуб ҷанг мекунад, мегӯяд Майкл Биспинг. албатта дӯстон, ман низ бо гуфтаҳои дӯсти Майкл Биспинг 100% розиам. дар ҳақиқат Ҳамзат Чимаев барои вазни нимёнаи ташкилоти UFC таҳдиди даҳшатнок шуда метавонад. хуб, акнун мегузарем ба хабари дигар. ҷанговари сеюми вазни сабуки UFC Ислам Махачев боварӣ дорад, ки дигар ҷанговарони дар дивизион қарор дошта дар муддати кӯтоҳ аз муҳориба бо ӯ даст кашиданд. суханҳои Ислам дар ин бора: ҳангоме ки Али Абдулазиз ба ман занг зад ва гуфт ки Бенел Дориуш ҷароҳат бардоштааст, ман дар ҷавоб гуфтам: эй Али, дар мо Рафаэл Досаньос ҳаст, ӯ бояд бо Рафаэл Физиев муҳориба мекард, аммо бо ӯ мушкилиҳо дар гирифтани виза пайдо шуд. ман ба Али гуфтам: фикр мекунам ӯ омода аст, занг зан ба ӯ. Али дар ҷавоб гуфт: ӯ муҳориба кардан намехоҳад. пас ман аз Али хоҳиш кардам ки ба Тони Фергюсон, Грегор Гиллеспи, Майкл Чендлер ё ягон ҷанговари дигар занг занад. аз ҷанговарони номбаршуда танҳо Бобби ба занги Али ҷавоб дод. фикр мекунам барои ин ҷанговар пул лозим аст. барои ҳамин ӯ розӣ шуд. дигар ҷанговарони дар топ 10 қарор дошта танҳо бисёр гап мезананд, гуфт Ислам Махачев. хотиррасон мекунам ки 26 феврал Ислам Махачев муҳорибаи худро бо Бобби Грин дар турнири UFC Vegas 49 баргузор мекунад. хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. Шамил Ибрагимов, ҷанговаре ки пас аз як соли хомӯшӣ ба майдони набард баргашт ва дар муҳорибаи охирони худ бар зидди Рамзан Ғамзатов, ки дар турнири Eagle FC 45 баргузор шуда буд, баромад карда бо қарори яковозаи доварон ғалабаро ба даст овард. пас аз муҳориба дар мусоҳиба бо шабакаи MMA Вестник, ӯ дар бораи чемпиони вазни миёна, яъне Фаридун Одилов чунин гуфт: ман аз ташкилоти Eagle FC хоҳиши онро дорам ки ба ман зуд муҳориба диҳанд, то ки ман зуд баромад кунам, чунки ман барои муҳориба кардан омодаам. ба ман фарқе надорад, касеро ки ташкилот ба ман пешниҳод кунад, ман бо ӯ набард мекунам. асос ман ин ҷо барои камарбанди вазни миёна омадаам ва иншааллоҳ то охири сол ин камарбанд бояд дар миёни ман бошад. ман айни ҳол бо Фаридун ҷанг кардан мехоҳам. ӯ ҷанговари шавқовар аст ва дар дасти ӯ он чизе аст ки ба ман тааллуқ дорад. ман ҳар чӣ зудтар мехоҳам камарбандро аз дасти ӯ кашида гирам, гуфт Шамил Магомедов. каме маълумот оиди Шамил. Шамил Магомедов 30 сола мебошад. рекорди касбии ӯ пас аз набарди охирони худ 9-0 гардид ва айни ҳол ӯ бо ташкилоти Eagle FC ба муддати 4 муҳориба шартнома дорад. ба фикри шахсии ман дӯстон, ӯ ҳеҷ гуна таҳдиде барои терминатори тоҷик шуда наметавонад, аммо барои бо Фаридун муҳориба кардан шояд ӯ худро дар ҷангҳои оянда нишон диҳад. шояд ки ташкилот муҳорибаи ӯро бо Фаридун ташкил кунад, аммо дараҷае ки терминатори тоҷик айни ҳол қарор дорад, ӯ бояд хелои дигар муҳориба гузаронад, то ки ба дараҷаи Фаридун Одилов расад. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. барои пешравии шабакаи Knockout TV лайк гузоред. ва дӯстон, хотиррасон мекунам ки фардо шуморо як видеои ҷолиб оиди Ислам Махачев интизор аст. аз ҳамин хотир зангулачаро гирён кунед, то ки аз видеои нав бехабар набошед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо карден. шумо беҳтаринед. то барномаи навбатии Чӣ гап, хайр.